чунин гуфтаниянд: имрӯз беҳтарин рӯз аст, чун худованд беҳтарин фариштаашро офарид, то акнун модари ман бошад, зеботарин фариштаи осмонии ман. худованд туро офарид, то модари ман бошӣ. ман ба худ ифтихор мекунам, ки чунин модаре дорам, модаре ки ҳарчи бихоҳам ӯро тавсиф кунам, калимот ёриям намекунад. таваллудат муборак, модари меҳрубонам. садсола шавӣ илоҳӣ, эй модари ҷон. ҷоят ба дилу дидаву номад ба забон. ҳарчанд ки падар азиз ҳам муътабар аст, саҳми ту зиёд буд зи саҳми падар. рӯзатон бахайр башоди дӯстони азиз. умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. ман шукронаи худосозем хубем. имрӯз бо баҳри шумо камтарак видео мекунам. дӯстони азиз, ман садбарг рафтагӣ будам барои харидани инаи коробка, барое ки имрӯз я заказ дорум. ина чиам харидам, кремам харидам, бигем сливки, қаймоқ сливки. баъд якта шеф, ҳама чӣ қимат шида дӯстони азиз. шеф авҷо 27 мегирифтам, 30 сомон гирифтам авҷо ҳам. баъд килои наи 20 буд, 25 шида. баъд кӯдакода бо ма 8 қати фариза инаи хали гирифтам, барои расм мекашанд, менависанд, хай пропис, қалам. баъд бо қатъи шоколад гирифтам. баъд инаи хали и модарҷони азизи мо 63 сола меша, барои вай инаи халича гирифтам. тайёр ба шоколад намекунам, хай мавҷуди шоколадам гирифтагиам. баъд бо як чияки дига барои сонияра гирифтам. хай омадам бо тухм, майдачуда, орд, чим сомон 5 килоя, 5 килоя гирифтам. баъд сонияда инаи материала гирифтам. маъқул шидагма сурача равон кардамша. ида маъқул шид, палатной нестай, шолковистай, чхалай ҳами ҳозир мепӯши, тобистонам хушрӯай. бениҳоят ҳами маъқул шидагма гирифтамша. идам сурача равон кардам. и худаш ҳамира вибират кард. як бисёр будай, уқа қимат набудай, 100 сомон. насиб боша ҳамира кирта медӯземша. чхале ки бо маъқулайша ҳамон хел бо кирта медӯзем, якҷоя бошмо, бо нишон метем чхали омад, чхали наомад. ва то охири влог бо мо бошед. ҳатман ки торт тайёр мекунем дӯстони азиз. дӯстони азизу меҳрубон, чхале ки гуфтам торт мекунам. ман бисквитома пухта гирифтам. и қолабако ҳардаш 24. ман да ҳами қачи 15 тухм дохтагиам лад задам. бе и вақто ма бе чӣ мекунам, без разрихлитил мекунам. бениҳоят хушрӯ меояд. кадоме ки влоги мара тамошо кардаги нестай, ман чӣ хел бисквит тайёр мекунам, дар влогҳои пешинам ҳастай дӯстони азиз. ҳатман дуромада тамошо кунед. ай шумоам чӣ мешавад, бисквитон хушрӯ дам мекунад, хушрӯ мешавад, барое ки ай ман аввало дам намекард. ина хайҷаши қаш буромада ҳеҷ гап надорад. ира ҳамаша намекунам, барое ки ман ҳамаи ира намекунам. инаи бологиира мегирам, боло поёни мобайнгиира мемонам. ҳамихали 3 қавати хушрӯ мекунам. ака барои чӣ бисёртар кардам, барое ки зиёдиша хай кӯдакода чӣ мекунам, торт мекунам. просто я 2 вақт буд ки ман кӯдакода торт накарда будам торт, барое ки намехӯрам хушрӯ, барои ҳамун накарда будам. чхале шидагиам, ай дидан ай ма кардана кӯдакоам сер шидагиам. на ягон ҷо карда бубарам, ҳами қаваё хушрӯ мехӯранд меҳмонон, лекин кӯдакои мо намехӯранд, барое ки серанд. барои ҳамун ина боз як кардам. чанд қашида буд накарда будам, як моҳ зиёд шуд ман торт накардам. то хода 23 феврал кардагим ай тамом, я моҳ зиёд мегум. 23 феврал карда будам тамом, дигар ман торт накардам ки ё бихӯранд. хай хонаи очамшон карда бурда будам. кӯдако рости гап нахӯрдагӣ буданд. хай намихали ҳозир камтарак мекунам.
пастаракам боша барои кӯдакора ҳеҷ гап хай надорад. Торт маззаи ҳама тортай. Чишам кремам бисёртар харда овардагиам барое ки дар ям мешакм уфта. Инам хеле хай дӯстони азиз, то охири влог бо мо бошед. Калони торт инам қамеша кругли ма чи чоркунҷаам харда бошам. Неким қолабаш круглия. Байна ин ножак мебарамша қабатоша. Инам хеле кати нами фариза истудигем. Иҷо фариза ном кати калбаса хурдаиста буд. Калбаса хурдаиста буд, ака калбасаша хурдаи сер шида алакай. Инам хеле хай дӯстони азиз. Дӯстони азизу меҳрубон. Ина сета қабати бугем ки мада маҳқулиша гирифтам худам. Ина баъд иҷа кремша тайёр кардам ба қаймоқ, сливки ва салфетка барои тоза кардан, қандоб барои чӣ мегӯянд? Барои хаявай. Якам қандоба мекунӣ ба кремаку. Боз ман мепӯшонам хушрӯ карда. Мемонам меиста як 2-3 соат меиста. Баъд чӣ мекунамша? Баъд креми шефкати гул мемонамша. Барои мо то охири влог бо мо бошед. Гулмониша айавал то охира нишон метӣ мумкин. Не ки ҳози ҳамо чӣ кардан, просто ҳами ҳози ҳаминҷо дами мегирам, кам тарагам хали мемонам. Кремша мемонам. Тамом. Чира мемонам тамом. Наёра. Дӯстони азиз, инам хеле пӯшондамон меша, хеле полни намепӯшонем. Кам тараки чӣ хеле ки дидесед, кам тараки питация кунам барои бисёр барои чӣ намекунем, барои ҳами мағзош наброянд, мағзо наброянд. Вақте ки ба креми шеф мекунем, инам хеле ҳавор карда хай мемонемша ба креми шефкати хушрӯ равнити хушрӯ мекунем. Ина креми шефмон лад мезанем. Баъд чӣ мекунем? Агар ширини дӯстдор бошед, шумо метавонед дар иҷа чӣ будозед, скушони молоко ёки варёнка, кадом меша боша метавонед будозед. Варенина иҷа навистагиам ҳамаш. Творог, сметана. Инам хеле хай. Дӯстони азизу меҳрубон, аллакай пагаҳ шид бугем. Рӯзи зодрӯзай. Инам хеле озима ором метиемша. Якум ба сафед мепӯшонамша. Ма крема бач тайёр кардам. Дилала мегӯям шефкати. Баъд загустител дохтамша. Ба ҳар ҳол ҳолиам сахти хушрӯ нестай. Лекин ҳавор кардан намеша. Барои гул мондан намеша.
دوستان عزیز و مهربان، نمیخوام خیلی تیار کردم شما این گلاموندناشو نشون دادگیم هستای درآمده حتما تماشا کنین میاوین. باز یک با اونمی شکلات آل میکنم. چی میکنم چخانه که دیدیسه شکلات سفیده اینمی سفید میکنم و زود روز مبارک مادر جان مینویسم. خیلی دوستان عزیز آب میکنم، ایره در پر آب میکنم، آب میمونم بعد در ریچ میاندازم. رنگی که بسیار آدم تارتی میدای میکنه که همون خیلی ایره آب میکنم. دوستانی عزیز و مهربان، تارتی ما انمی خیلی تیار شد. این مادر جانی عزیزه اینمی خودم تبریک میکنم به آنها عمر دراز، صحت و سلامتی و همیشه میخواهم در سر فرزندانش چون ستون خاندان باشد 100 ساله شوند، بعد از آن پیر شوند و از زبان دخترشان که از ما خواهش کردن یک دو سخنه گوییم چنین گفتنیم: امروز بهترین روز است چون خداوند بهترین فرشته اش را آفرید تا اکنون مادری من باشد، زیباترین فرشته آسمانی من. خداوند تو را آفرید تا مادری من باشی. من به خود افتخار میکنم که چنین مادری دارم، مادری که هرچی بخواهم او را توصیف کنم کلمات یاریم نمیکند. تولدت مبارک مادری مهربانم. 100 ساله شوی الهی ای مادری جان، جایت به دل و دیده و نامت به زبان. هرچند که پدر عزیز هم معتبر است، سهمی تو زیاد بود زی سهم پدر. در همینجا باشه ولاگ به پایان میرسونیم. تا ولاگ آینده در پناه خدا باشید. خیر دوست.